дар масҷидҳои ӯзбекистон бо фармони ҳукуматдорон эмом хатибон барои обуна гаштан дар рӯзномаҳои давлатӣ мардумро маҷбур менамоянд оиди ин мавзӯъ дар ҳамсуҳбат бо озодӣ сокини маҳаллӣ хабар додааст моро маҷбур мекунанд ки барои обуна гаштан ба рӯзномаҳое ки касе онро намехонад 3 6 азо0 сум яъне се 6 доллар пардохт намоем ба гуфтаи имом агар мо ба нашрияҳои мазкур обуна нагардем масҷидамон баста мешавад мегӯяд намозгузори масҷиди эски қовунчии ноҳияи янгиӯл ғайр аз ин ба гуфтаи ӯ намозгузорон маҷбур карда мешаванд то китоби муфтии ӯзбекистон усмонхон алимовро бихаранд китоби нави муфтӣ баромадааст ва аз мо талаб намуданд ки онро харидорӣ намоем мутмаинам ки китоби мазкурро намехонам вале чораи дигар надоштам ва онро харидорӣ намудам дар мо одат шудааст ки имомонро гӯш намоем бинобар ин ҳукумат бо воситаи имомон бо баҳонаҳои гуногун нашрияҳое ки дар байни хонандагон шӯҳрат пайдо накардааст ба обуна гаштан маҷбур карда истодааст имомҳои мо масъулиятҳои асосии худро фаромӯш намуда ба хаткашон табдил ёфтанд мегӯяд шарифҷон имоми яке аз масҷидҳои шаҳри хива мегӯяд ки идораи рӯҳонии мусулмонони ӯзбекистон фармон додааст ки дар байни намозгузорон ташвиқот бубаранд то ин ки ба нашрияҳои давлатӣ обуна гарданд мо бояд нақшаи обуна гаштанро ба миқдори як мллион сесад ҳазор сум яъне ҳазрасад доллар ба итмон бирасонем бинобар ин аз намозгузорон маблағи зеринро ҷамъоварӣ намуда истодаем агар маблағи ҷамъ кардаамон нокифоягӣ кунад маблағе ки аз садақот ба масҷидамон ҷамъ шудааст илова менамоем гуфт имом хатиби масҷиди шаҳри хива сиёсатмадорон бар он ақиданд ки бо услуби зерин ҳукумат кӯшиш дорад то ин ки хараҷоти ташвиқоти худро аз киссаи сокинони кишвар бигирад